Ассалому алейкум, ҳамватони азиз. Бинем ки аввалин олимҳое ки дар дини ислом чӣ қадар хизмат кардаганд. Аввалинаш олими хубнома Ибни Сирин аст. Баъд аввалин тафсиркунандаи Ибни Сирин форсизабон аст. Баъд тафсиркунандаи Қуръон Ибни Касир инам форсизабон аст. Баъд имом Бухорӣ ҷамъоварандаи ҳадисҳои пайғамбар зиёда аз 7000 ҳадис ҷамъ кардаганд. имом Бухорӣ тоҷик буданд. Баъд имом Муслимам тоҷик буданд, ҷамъоварандаи ҳадис. Нисаӣ, баъд Тирмизӣ, Ибни Маҷа ва Абу Давуд. Ино 6 нафаранд, 6 шайхо ҳастанд. шайхое ки ҳадиси пайғамбар ҷамъоварӣ карданд. Баъд имом Абу Ҳанифа инам асосгузори чӣ мегӯян, барпокунандаи мазҳаби имом Абу Ҳанифа, аввалин имоми аъзам. Инам форсизабон буданд. Аввал Ибн Синоам форсизабон буданд дар илми тиб. хоб Сибавайҳ асосгузори грамматикаи забони арабӣ форсизабон буд. Салмони Форсӣ саҳобии пайғамбар инам форсизабон буданд. яъне ки ин олимҳо ва пайравон ва саҳобиҳое ки форсизабон буданд, тоҷик буданд, дар пайравии Қуръон ва суннати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам. лекин ҳар яке инҳоро чӣ кардагиянд, санг задагиянд, ситам додагияншон. имом Абу Ҳанифа дар зиндон афтидагӣ буд. имом Бухорӣ аз Бухоро пеш кардан омад, дар байни Бухоро Самарқанд мегузашт. аввал Ибн Сино ғайр маитро кашф кард, шуд ки бибинад узвҳои инсон дар дарунаги чӣ гуна ҷой гирифтанд. кофирш эълон кардан, аз Бухоро рафт, дар Ирон ҳамадонӣ дар ин гузашт. бале ҳамин олимҳои бузурги илми ислом дидагиянд, як зиндон афтидагиянд, ёки мисол ки пеш кардагияншон аз шаҳр, ёки тухматшо кардагиянд. ин мисол марам донишманд бо шумам илма гирифтагием, манам дар ҳаётам шикасти вазнин хӯрдагием. таҷовуз дар соли ҷанг Тоҷикистон 1993 мара таҷовуз карда буданд. инам яке аз шикастҳои ман мебошад, ки барои ҳамин як сабаб аст, ки ҷинси мардро бад мебинам. бале соли ҷанг буд, соли 1993 шидаи воқеа. ҳар як бандаи ки худовандро ки сахт дӯст медорад, худовандро ки вақте ки мо бандаое ки дӯст медорем, баъд худованд моро имтиҳон мегирад, имтиҳоне ки чунин қувватамон. дар ояти охири сураи Албақара омадагику бандаро худованд аз қувваташ, аз тавоноиш зиёд имтиҳон намекунад, аз қувват тавоноиш зиёд ба ӯ мушкилӣ равона мебинад. хоб лайк, подписаться ва